ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ирӯз 21 декабри соли 2023 1000 рубл баробар ба 119 сомону 50 дирам. хоҳиш ай ҳамаи шумо дар ҳамин канал подписатсия кунед бачаҳо, зангулаш хати. бовар дорам ки ҳамин канал ягон хонаи мошини арзон меоянд. мақсад ирӯз дар бораи мошинҳои пага дар бораи хонаҳо навор дорем. мо барои реклама кардан хона доред, мошин, замин, квартира, чизе ки дорем рӯшин рекламаш мекунем иншоаллоҳ. имрӯза навор дорем Hyundai Avante, BMW 5, Toyota Camry, Mercedes Benz, Opel Astra F, Astra H, Astra G. خلاصه بهترین ماشینا موندگیم تماشا کنین. Opel Meriva. در همون کامنتر نویسین از کدام مارکای ماشین خانه شما در معقولای از کجای تاجیکستان باشد. مقصد ما از روی کامنتر نوار میکنیم هر روزه. شما فقط подписаться کنین، دستگیری ادوشی شوه. لایک ها را بزنین، کچیز را بلند کنین، اعلان از سر میکنیم شما تماشا کنین بچه‌ها. انا طرفی ماشین بریم اکا. ماشینی فروشی یکم دایوان نکسی سالش 1994 عین حال در خوجند قرار دارد. نقشه 22000 سومون میگن. بنزینی گاز با ارزان میشود. در کوزوف سدان، کراسکش سفید، ابیوم موتور 1.6 کاروکش اتوماتیک بچه‌ها. مقصد همیشه یافتیم اتوماتیک گفتین شما همیشه یافتیم 22000 تومان. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. دو تا بالون پیش نوای بردار عزیز. دو تا پشتش میگه 70%. گاز بنزین هر دش کار میکنه. ماگنتافون سونی اورجینال زدگینشه. کلونکه هاش پیانیر خداوی خب 80% خداویش. خلاصه گپ ماشین گیزلای بدای کسی که میخره پشیمون نمیشه. زنگ زدم مسیح که بچه عزیز. دیم اعلان همون نفرایی که ستارکس خواستن شما این امیره یافتیم 25000 سامان در قمسنگیر قرار دارد. ناحیه جیهون. سالش 2000 نمرش 937 زنگ زدن مصلحت کنیم بچه‌ها. سالش 2000 نو موتور کردگیم بالونش 70%. سیدنیاش تازه درونی ماشین تازه. مقصد برای تاکسی زدن یا اینکه بار کشیدن به حد удобно میگن. نرخش 25000 سوم میگم. با سومی نلیچ میفروشه میگن. علیش نمیشود. التماس بیهوده زنگمون نزنین. کسانی که خریدار قزیق هستین همین رقمای 937 زنگ زدن مصلحت کنیم بردار عزیز. караванчаи фасонак бардор азиз. караван Opel Astra F айни ҳол дар ҷиликул қарор дорад. як деҳа бо номи Эшбек Сатор дар амоҷаи мошинча беҳад тозакай бачак беҳад таъриф кард, гуфт ки сум дар кора мефурӯшемша. хоб варианти алиши ҳам мақсад дорад. ягон намуди филдери сафед бошад мега алиш мекунем меган. хоб болои ягон сума метемша меган. моторош 1.6 коробкаш механика, бензини газ кор мекунад. боз арзон ҳам мешава. и хеле ба нарх 35000 сом мега бачако. ҳай нигоҳ кунед чи хел тозака ака дири ҷигарша намедонед бардор. зангават кунед рақамои 980 аз номи канали Далир официал газен арзонтон мекунед иншоалло бардор. чунки мо гуфтагем ҳамаи клиентора гап мезанем ки аз номи канали мо гап занен арзоншон кунем. дар ҳамин канал подписатсия кунем бачаҳо. фақат зангулаш хати бисёро савол метен смс намеяд. зангулара зер кунем баъдан шумо хабардор мешавед аз навораи мо. мошини навбатӣ Opel Astra G бардор азиз. дар ноҳияи Қубодиён қарор дорад. солиш 1999. нархша 48000 сом мегам. бо муомила мекунем мегам. рақамҳои WhatsApp +7 927 занг занен. маслиҳат кунем бардор азиз. мотор 1.6 коробкаш механика. сӯзишвориш бензин. краскаш тозаакай. 4 балонаш 80%. хадавоиш соз. ҳуҷҷат надорад. состояние мошин созай. занг занен маслиҳат мекунем меган. мақсад муомила ҳам дорад. сум дар курай бо арзон мешавад камтар. худотон занг зада бачако маслиҳат кунед мошина бихарен.
бардор азиз, ами ака беҳадди бад хоҳиш кард ки мошинчам тозаакай. Рост ами масъалаи краскаш камтар ака и тараф шидагия меган, не ки чем аму портери 80,000 90,000 да бардор азиз, амира 22,000 да бихарен, фикр мекунем ки мақсад бой наметем бардоро. Чунки ҳамин бачаи худаш мада занг зад, гуфт ки амира бояд бифурӯшем, састаниш созай. Сум да кора мефурӯшем меган. Айни ҳол дар ноҳияи Данғара нархши 22,000 дар бульёни поён. Аму Данғарада бульёни поёни адиҳай, аму ҷай меган. Хел ба сомони 22,000 мега, балонош 80%, документ надорад. Номерои барои тамос гирифтан ҳамин рақамҳои 900 да занг занем маслиҳат мекунем меган. Хай бо худотон бачаҳко занг зада маслиҳат кунен, то ҷое ки мода маълумот дод, мошинчара гуфтан тозаакай. иҷа мегзарем бардор нигоҳ кунед ака. Номероям барои реклама кардан. Агар шумо хона дорен, мошин, замин, квартира чизе дорен, рӯшин рекламаш мекунем. Хоҳишай ҳамаи шумо ҳамин лайкҳои бепула бизанен, дар канал подписатсия кунен. Иншоаллоҳ ягон мошини хонаи арзон меёбем шумо. BMW 5 солиш 2011 дар Истаравшан қарор дора 155,000 сум меган мефурӯшем ша. 36 дизел, краска тоза, 4 балонаш 100%. Мотор ди автоматика, салончаш кожа, полни мошин кнопкаи хулосаga бачако. Мультирул меган чи меган? Хоб мотор ди автоматика, кузов седан, 36 дизел 155 сум меган бо муомила мекунем меган. Хоб вагонаи мошин нав расомаш кашдагай, документи солона дорад, ягон кори лишни надора бардор азиз. Мехарен ҳай карда мегарден без расход. мошини навбатӣ бардор азиз, Volkswagen Polo. ҳамеша ёфтем солиш 2010. нархша 56,000 сум меган. айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хечбек, краскачаш тоза ки сафедакай. ҳай мекунӣ, фақат роҳат мекунӣ мошинчара меган. дарунаш тозаакай. объём мотор 1.4, коробкаш механика бардор азиз. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад бардор азиз. объём моторша 1.4 гуфтан, кузов тозаакай. хеле задагӣ пусидагӣ масъалаша гуфтагӣ нестам бачако. ҳамин қай ки краскаш тозаакай. хай бо касоне ки мехарем бачако маслиҳат кунем, занг зада маслиҳат чизи хубе бардор азиз. Mercedes бардор азиз, Mercedes Benz C-Class, солиш 1995. айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад. нархша 37,000 сум меган. тозаи бадай мошинча. ака бисёриё бачаҳо дар аму комментария мақсад менависанд ки мошинҳоро беҳадди бад мақсад шумо таъриф мекунен. ҳамон мошиное ки ба таъриф ҳастанд, мо таърифшон мекунем бачако. агар ки бовар накунед, худотон боз занг зада мепурсен оиди ҳамин мошин. моторш 1.8, коробкаш механика, состояние мошин тенҷи бадай, мошин нахаду, балонош 80%, техпаспорт 10 моҳа дорад, аккумулятор нав, савдо дар пеши мошин, мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ бардор азиз. харидори қизиқ бошен, агар ҳамин рақамҳои 927 да занг занен, маслиҳат мекунем меган. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз. Hyundai Avante, бачакое ки хоҳиши Hyundai харидорен ва мо да муроҷиат мекунем бачако, ҳамеша ёфтем номеро 0770. солиш 2008 дар Душанбе қарор дорад. 75,000 меган бо муомила дорад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, серебриси свет, объём мотор 1.6 автоматика бардор азиз. мошинча тоза, салон кожа. вагон нав 2 моҳ пеш мега гирифтем аз вагон. полни фул мошин, 4 балон, пачка, хадавои тӯбча. хоб мошинча худаш камрасход, документи солона дорад. харидори аниқ занг занем, маслиҳат мекунем меган. ҳами бародар, ҳами Hyundai фурӯш, рақамҳои 4 та 8 занг зада маслиҳат кунем бачако.
ماشین فروشی نوبتی میگذارم برادر عزیز. تویوتا کمری امریکن که برادر عزیز سالش 2010 عینی حال در دوشنبه قرار دارد. سالن کجا؟ نرخش 122,000 سومان. سوزشورش بنزینی خالی، کوزوف سدان، краска тозакай мошин пони кнопкай охи. Ходовой тупча, гизалай бад, авио мотор 2.5 автоматика. Аяму касоне ки ами 122,000 дорен, мақсад занг занен, касоне ки надорен, видеоро як 10 секунд бигзорнем бардар азиз. Сӯзишвориш бензин, кузов седан, мотор 2.5 автоматика. Toyota Camry фонли фул меган. Американка соли 2010 бе камбуди савдо назди мошинда, мошин дар шаҳри Душанбе бардар азиз. Занг зада маслиҳат кунен аз номи канали мо. Ҳамин қа маълумото буд шумода хондем бардар азиз. ماشین نوبتی اگه طرف های اوپل دمیریم بچکو این طرف پانی اوپل های اوپل استرا اش سالش 2006 در دوشنبه قرار دارد. 65,000 سومان میگن بو معامله خوبا میکنن. سوزشورش بنزینی خالی کوزوف خچبک موتور 1.4 مکانیکا 200,000 کیلومتر پرابگ بچکو. амортизатор пеш нав, ходовой 100%, кондитсионер 100%, печкаш 100%, техпаспорт то моҳи мая ҳастай, танировка то октябра. хоб як сол пеш айвагон тоза мега гирифтем. хоб алиш намешавад. бо нарх 65,000 сомон мефурӯшем меган. беҳуда зангмо назанен. илтимос кардагам бачако. худотон бо оиди эми ماشین معلوماتش بگیرین، معقول باشه بخرین. ماشین نوبتی باز یک دانه اوپل استرا سالش 1996 در دوشنبه قرار دارد. نرخش 31,500 سوم میگن. خچبک خرو مرامت کنین. کوزوف خچبک بنزینی گاز کار میکنه. коробкаш механика. сроч на мотор коробка ходовой садай меган. чашка варид надора. бисёр арзон намешавад. беҳуда занг назанен. бачакои азиз, солиш 96 мега 31,500 муомила дора. беҳати бад арзон намекунем меган. беҳуда нороҳатмо накунем. хоб қисмати аслида мегзарем бачакоако. хулосаи гап, мо ҳаррӯза навордем як рӯз мошин як рӯз хона. хоҳишай ҳамаашмо по-братски ҳамин лайки бепула бизанен. ҳам бачакое ки хонахар ҳастанд ё ки мошинхар ҳастанд оно дар равон кунен. ман ба хотири подписчикӣ лайк намегум бачако. оно ҳам соҳиби ҳам хеле мошини хона шава. ҳамин акко ба зудӣ мефурӯшанд иншоалло. шумо дошта бошед роҳӣ кунед, ҳам хеле рекламаш мекунем. опел мериба бардар азиз солаш 2007 айни ҳол дар душанбе қарор дорад. нархша 60,000 сум меган. сӯзишвориш бензин. мошинча айни ҳол дар кузофи хчб қарор дорад. краскаш мокри асфалт, объем мотор 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировка 1 сола дорад. мошинча дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомон. харидори аниқ занг занен, маслиҳат мекунем меган. ҳамин қа маълумот оиди ҳамин опел мери ва бачако буд. мо мақсад дастрас кардем, шумо да хондем. ҳамин рақамҳои 907 занг зада оиди мошин маълумотша бигирен, маслиҳат кунен. может бит маъқултон шава, бирем бихаринша. мошини навбатӣ опел вектра а бардар азиз солиш 1992 дар кони бодом қарор дорад. нархша меган 25,000 сомон. бо муомила мекунем. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи седан, объем мотор 1.6, коробкаш механика. опел вектра а состояниш нағз, мотор 100%, ремонт шудагӣ, ходовоиш 80%, аккумулятор нав созай. хоб масъалаи чашкаш бачако якташ мега варид дорад. савдо дар назди ҳамин мошинаи беҳуда занг назанен. бачакои азиз, касоне ки навори моро то охир тамошо кардай, дар комментара 3 та 5 нависен. мақсад агар навори мо шумода маъқул боша, агар дар ҳамун комментара бо 3 та 5 нависен, иншоалло мефаҳмем ки бачакои ҳастан моро конкрет дастгирӣ мекунам азиз.
номерҳои барои реклама кардан. Мошин дорен, хона, замин, квартира, чизе дорен, рӯишин рекламаш мекунем. мақсад чизе ки шумо хостен, кадом мошин аз куҷои Тоҷикистон то ҳадди имкон ёфтем, дастрас кардем, дар ҳамин аввал рекламаш кардем. метонем бо нависен дар ҳамун комментариё аз кадом маркаи мошин шумо маъқулай нависен. худо хоҳад рекламаш мекунем. навора паҳн кунен. хоҳишаи ҳамаи шумо ба хотири ҳамин мошинаи бардори азиз. боқӣ дар амони худ. хайр бачако, то навори баъд.